ассалому алайкум дӯстони азиз, қарор дорем дар метрои Алматинс ки ҷои ҳиҷомаи бародари Шералӣ. Бародари азиз, ман дар ҳамин ҷа ҳастам. Дар инҷа хеле голия дорам, дар инҷа суҳбат мекунам, дар инҷа реклама мекунам. Ҳиҷома, фитобочка, гаймари, тамоми хизматрасонӣ инҷа ба сатҳи аълои бародаро. Медонам соли нави выходной биёед дар хизмат шумо. Шерои нар бобоҷон ашодар бо шумо буд дар чӣ точкаи бародарам тоштакси нигоҳ кунем. Накшида ман деҳқонӣ нишон тим бародари азиз нигоҳ кунем. Ин бачаак мебинед, ин қори Инъомиддин бародари Дуохон Ҷинхон, яъне ки кадмид агар ҷинпин ҳаҷара ҳуҷур кардане биёи ҳамҷа титбин мена ҷумат иншаллоҳ хости парвардигор шуфо аз ҷониби Аллоҳ аст. Вай бародар худаш яъне ки беҳад қори хуб аст. Ина фитобочка матрасҳош меган ҷои ҳиҷома, баъдан бо чи масҳар, дуохунӣ ҳамаш ҳаст. ҳоҷӣ меган ай дуохунӣ нарх дора ҳамин ростай дар ислом касет се бихуно бития бародаро ҳама тарафа плюс ин дӯстони азиз баъд дору поруи тенҷам доран. Метуне баъди лепор биёи бародаро. ина доруҳошун ҳамаи чиз ба сатҳи аъло шалала хуб. ин ҳама тараф кепкам вепкарам мефурӯшам. Аллоҳ баракатон. Рақама доред кан занг бизанед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бо шумо бобоҷон 88.